салом ва боз ҳам саломи гарму ҷӯшон нисори якояки шумо бор тамошобинони телевизиони душанбе ва ҳаводорони барномаи сайр. дар ин рӯзи истироҳатӣ мо хостем ки бо шумо аз имкониятҳои фарҳангиву сайёҳии яке аз шаҳрҳои хеле ҳам зебо ва афсонавии Аморати Муттаҳидаи Араб маълумот пешниҳод намоем. Албатта аз шаҳри Дубай. бинандагони азиз, аз назди оинаҳои нилгун дур нарафта бо барномаи мо бошед. дар ин сафар мо бо худ кортҳои виза голди ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Спитаменбонкро дорем ва ин кортҳо аз якчанд бартариятҳо иборат мебошад ки аз ҷумлаи он пардохти молу маҳсулот бо комиссияи бефоиз дар тамоми ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон, кишварҳои Аврупо ва дунё SMS бонкинг ва бонкинги мобилӣ мебошад. ҳамзамон интиқоли маблағ аз як корт ба корти дигар ва пур кардани кор тавассути посттерминалҳо ва дигар имтиёзҳо. аз ҳамин лиҳоз мо дар барномаи навбатӣ сарфарасти пул ин муассисаи молиявии кишварро интихоб намудем. фурудгоҳи байналмилалии Дубай бузургтарин фурудгоҳ дар Аморати Муттаҳидаи Араб буда дар 4 километрии ҷанубу шарқии маркази тарихии Дубай дар ноҳияи Алгарҳуд ҷойгир мебошад. фурудгоҳи байналмилалии Дубай дорои иқтидори максималии 60 миллион мусофир ва 2,1 миллион тонна бор дар як сол мебошад. дар фурудгоҳ шароити муосир барои қабулу гусели шаҳрвандон фароҳам оварда шудааст. соли 2008 фурудгоҳ аз рӯи ҳаҷми интиқоли мусофирони байналмилалӣ дар ҷаҳон ҷойи шашумро ишғол мекунад. акнун ба мо лозим аст фаҳмем ки чӣ гуна ба маркази шаҳр бояд равем. дар шафати фурудгоҳи Дубай барои ба ҷои зарурӣ бурдани мусофирон нақлиёти хурди мусофиркаш, автобусҳо ва метро ҳаст. мо метроро интихоб намудем. метро дар реҷаи комилан автоматӣ, яъне хизматрасонии он бидуни ронанда сурат мегирад. ҳарорати ҳаво дар ҳамаи истгоҳҳо ва гузаргоҳҳо то 20 дараҷа нигоҳ дошта мешавад. истгоҳҳои метро бо эскалаторҳо ва гузаргоҳҳо ҷиҳозонида шуданд. роҳҳои метро аз шоҳроҳҳои шаҳр ҷудо буда, дар маркази шаҳр роҳи метро аз зери замин мегузарад. бале, мо низ гурӯҳи эҷодии телевизиони Душанбе дар ҷараёни таҳияи барномаи сайр аз метрои шаҳри Дубай ба таври васеъ истифода намудем. бояд қайд кард ки дарозии роҳи метро 85 километрро ташкил дода, калонтарин метрои бесарнишин дар ҷаҳон аст. аз таърихи бунёди метрои шаҳри Дубай ҳамагӣ 14 сол сипарӣ гардидааст. иншооти мазкур ҳамчун дарозтарин метро дар рӯи ҷаҳон ба китоби рекордҳои Гиннес дохил шудааст. бартарии метро дар он аст ки ба шакли электронӣ идора мешавад, яъне бе ронанда ҳаракат менамояд. бо ин нуқтаҳое ки қайд гардидан, хусусиятҳои хоси метрои шаҳри Дубай ба анҷом намерасад. мутобиқ ба хизматрасонии метро ба 3 кабина ҷудо гардидааст. кабинаи аввал барои мардон ва сайёҳон пешбинӣ шудааст. аз кабинаи дуюм занҳо ва кӯдакон истифода мебаранд. кабинаи охирин кабинаи тиллоӣ мебошад ки пардохти роҳгиро дар ин кабинаи метро 2 маротиба зиёдтар арзиш дорад. валиҷон бояд дар оғози барнома дар бораи таърихи Дубай маълумот медод. аз чандин сарчашма маълумотро ҷамъ овард, аммо пешниҳоди онро фаромӯш кард. шаҳри Дубай аз асри 6 то эраи мо ба сулолаи ҳахоманишиён ва дар асрҳои 3 ва 4 то эраи мо ба сулолаи Сосониён тааллуқ доштааст. дар асри 7 ба ин макон ислом омад ва ҳудуди шаҳр як қисми хилофати араб дониста шуд. дар асри 8 дар шӯриши зидди волии халифа иштирок карда, дар натиҷаи он дар миёнаҳои асрҳои 8 ва 9 ҳокимони Дубай мустақилиятро ба даст оварданд. аммо дар охири асри 9 шаҳр зери итоати сулолаи Аббосиён қарор гирифт. ҳамин гуна барои ин сарзамин то асри 18 кишварҳои гуногун ба монанди Португалия, империяи Сафавӣ, Туркия, Умон ва қабилаи ваҳобиён мубориза бурданд. бинандагони гиромӣ, то ин муддат ман фикр мекардам ки бузургтарин чарху фалак дар шаҳри Лас-Вегаси Иёлоти Муттаҳидаи Амрико аст. аммо фикри ман хато буда, зеро ки бузургтарин чарху фалак дар шаҳри Дубай аст ки онро
чашми Дубай ном мебаранд. баландии умумии чархуфалак аз пойгоҳ то ба нуқтаи болои 250 метрро ташкил дода, он дар давоми 38 дақиқа гардиши пурра мекунад. дар 48 кабинаи он то 1750 нафар имкони дар як вақт тамошо кардани шаҳрро доранд. Чархуфалак дар ҷазираи Булвотерси шаҳри Дубай омад афрохтааст. بینندگان گرامی، دوستان عزیز، در جریان برنامه فرهنگی سیر ما کوشش میکنیم که بهترین مکان‌های سیاحی شهر دوبای را به شما نشان بدهیم و اینک باز یک موضوع تاریخی دیگر در شهر دوبای، دوبای فریم که در نمود چارچوبه بزرگ ساخته شده است و سیمای زو تغییریابنده شهر را انعکاس میکند. дар болои чаҳорчӯба майдоне барои тамошо пешбинӣ шудааст ки тамоми сайёҳон новобаста аз вазъи молиявии худ метавонанд манзараи шаҳрро аз он ҷо тамошо кунанд. ин чаҳорчӯба шаҳрро ба ду қисм нав ва кӯҳна ҷудо мекунад. аз тарафи чап мо манзараи Дубаи пешинро мебинем. хонаҳои аз қум бунёд шуда тақрибан як ранг доранд ва агар ба тарафи рост равем, мо Дубаи навро мебинем. биноҳои баландошона, равои мошинҳо, сокинон ва хулоса тамоми фаъолияти шаҳрро аз ин ҷо мушоҳида намудан имконпазир аст. воқеан ҳам ин хеле хуб аст, зеро аз як ҷо метавонӣ ду қисмати шаҳр, шаҳри пешин ва шаҳри навро тамошо намоӣ. бинандагони азиз, ҷое ки мо қарор дорем яке аз мавзеъҳои таърихӣ мебошад, яъне осорхонаи оянда. он фазои намоишии идеологияи муосиру инноватсиониро дар бар гирифта аз 3 қисмат иборат аст. хуб, теппаи сабз, бино ва холигӣ. бовар кунед, хело ҳам ҷолибу диданӣ аст. 22 феврали соли 2022 дар шаҳри Дубай бо дастгирии бунёди ояндаи Дубай деринтизортарин осорхонаи оянда ифтитоҳ ёфт. бинои осорхона дар шоҳроҳи асосии шаҳр, роҳи Шайх Заид. низоми намоиши осорхона ба иқтидори тараққиёти технология дар даҳсолаҳои наздик бахшида шудааст. дар осорхона намоишҳои доимӣ, театри иммерсивӣ ва намоиши мавзӯӣ мавҷуд аст. илова бар ин, қароргоҳи лоиҳаи Great Arab Mints дар ин ҷо ҷойгир аст ки ҳадафи асосии он гирд овардани ҳайати ҳазорнафараи олимони бо истеъдоди араб дар бахшҳои гуногуни илм мебошад. намои берунии осорхона бо хати арабӣ ва усули кандакорӣ оро дода шудааст ки сурохии контурҳои он нақши тирезаро иҷро мекунад. ин тарҳ масъули эҷоди рассом Матар бин Лаҳиҷ мебошад. дар лавҳаҳо 3 ибора аз ашъори Шайх Муҳаммад бин Рашид Ал-Мактум, ноиби президент ва сарвазири Аморати Муттаҳидаи Араб ва ҳокими шаҳри Дубай кандакорӣ шудааст. дар он аз ҷумла гуфта мешавад: оянда ба онҳое тааллуқ дорад ки онро тасаввур карда, тарезӣ карда, ба ҳаёт татбиқ карда метавонанд. ояндаро интизор набуда, балки онро бо dastoни худ офаридан лозим аст. осорхона бояд соли 2021 мавриди истифода қарор мегирифт, аммо бинобар сабаби пурра омода набудан 22 феврали соли 2022 кушода шуд. ин сана ба он хотир интихоб гардидааст ки он бо 6 рақами якхела ифода ёфтааст ва аз ҳар ду тараф як хел хонда мешавад. санаи такрорнаёбанда 2202-2022.
дубай шаҳри муосири дорои меъмории сатҳи баланд аст. биноҳои баландошонаи камназир дар ҷаҳон имкон фароҳам меоранд ки кас ҳамаи зебоиҳои шаҳрро аз баландӣ тамошо намояд. албатта тамошои шаҳр аз баландӣ эҳсоси дигар дорад. ман дигар ҳамсафаронамро намедонам, аммо ҳангоми аз баландӣ тамошо кардани шаҳр андак тарсу ҳаяҷон маро фаро гирифт. чунин эҳсосро валиҷон ва наварбардор ҳам доштанд, аммо инро ифшо кардан намехостанд. дар рӯзи дуюми сафари худ ба дубай мо бо харидани тарофаи махсуси сайёҳӣ тавассути автобус бо гурӯҳе аз сайёҳон шомил шуда аз мавзеъҳои боз ҳам ҷолиби шаҳр дидан намудем. яке аз маконҳои тамошобоб ин ҷазираи сунъии палмаи ҷумейра дониста мешавад. мақсади бунёди палмаи ҷумейра ин васеъ намудани ҳудуд дар соҳили баҳр мебошад ва шахсони доро ҷои бунёди қасрҳо аз ин минтақа хона харидаанд. ин охири кор набуда, дар шаҳри дубай боз ду ҷазираи сунъии дигар бунёд намуданд. яке аз онҳо архипелаги ҷаҳон унвон дорад ки ба харитаи имрӯзаи ҷаҳон шабоҳат дорад ва дигари палмаи ҷабал алӣ. валиҷон, айни ҳол мо дар ҷо қарор дорем. хуб, тавре ки дар оғози барнома гуфтем, ин ҷо ҷазираи сунъии палма ҷумейра аст. бале, ва бояд қайд намоем ки дарозӣ ва паҳнои ин ҷазира 5 километрро ташкил мекунад ва дар ин ҷо қаҳвахона, тарабхона, умуман ҳамаи шароитҳо дар сатҳи олӣ аст. меринисо агар оддӣ карда бигӯем, масоати умумии анамин ҷазираи сунъӣ ки дар заминаи баҳр бунёд ёфтааст, зиёда аз 800 адад майдони футболро ташкил медиҳад. бале. сохтмони ҷазира моҳи июни соли 2001 оғоз гардида, охири соли 2006 ба истифода дода шудааст. дар бунёди ҷазира мутахассисони хориҷӣ нақш гузоштанд. ин ҷазира қитъаест афсонавӣ ва он дар шакли дарахти хурмо буда, аз поя 16 барг ва моҳтоб иборат мебошад. дубай дар харитаи ҷаҳон маконе аст ки дар он тахайюлоти илмӣ ва афсонаи шарқӣ ба воқеият табдил ёфтааст. ин шаҳри беназир ҳар сол таваҷҷӯҳи миллионҳо сайёҳро аз гӯшаҳои гуногуни ҷаҳон ҷалб мекунад. агар шумо хоҳед бинед ки венетсияи арабӣ чӣ гуна хоҳад буд, пас ба сайри Мадинат Ҷумейра биёед. бинандагони азиз, ёдовар мешавем ки идомаи барномаи сайр аст ва мо дар даромадгоҳи истироҳатгоҳи Мадинат Ҷумейра қарор дорем. бале, ин истироҳатгоҳ ва ё худ маҷмӯаи сайёҳию фароғатӣ дар масоҳати зиёда аз 40 гектар доман паҳн кардааст ва дар дохили он намунаи олии қасрҳои ҳукмронони анҳамин минтақа, яъне Аморати Муттаҳидаи Араб ва ҳамзамон зиёда аз 50 адад тарабхона, қаҳвахона ва дигар марказҳои дилхушӣ ҷойгир аст. меъмории ин минтақа технологияҳои инноватсионӣ ва анъанаҳои шарқии Аморати Муттаҳидаи Арабро ҳамоҳанг месозад. ҳар як меҳмони Мадинат Ҷумейра аз сайру тамошои биноҳои афсонавии регӣ бо манораҳои бодӣ ва қалъаҳо, ки дар байни онҳо канали оби сунъии баҳрӣ мегузарад, ҳатман таъссуроти рангин мегирад. бинандагони гиромӣ, дӯстони азиз, сафар дар шаҳри Дубай воқеан ҳам боиси хушҳолӣ аст. бале. ва агар шириниҳои фабрикаи ширинро дошта бошед, боз фикр мекунам ки гуворотар сипарӣ мегардад. хуб, саёҳатро бо шириниҳои фабрикаи ширин боз ҳам ширинтар намояд.
дар дохили шаҳрак маркази бузурги савдо ва фароғат ки фазои тасвирнопазири бозори шарқӣ дорад ҷой гирифтааст. дар ин ҷо шумо метавонед армуғонҳои махсус, ҷавоҳирот, либосҳо, атиқаҳо, хӯрокворӣ харид. агар шумо нақшаи харид кардан надошта бошед, боке нест, зеро дар лабиринтҳои ин макони афсонавӣ сайру гашт кардан ҳам хеле сурурбахш аст. дар сафар бо худ гирифтани маблағи зиёд ба кас мушкилӣ эҷод мекунад. аз ҳамин лиҳоз ман маблағҳои худро ба коти виза аз Таминбонк захира намудам. маҷмӯи осоиши Мадина Ҷумейра як ҷузъи анъанаҳои шарқии Дубай мебошад ки дар он рӯҳияи қадимаи халқи араб ва дастовардҳои муосири технологӣ ба таври мушаххас ва равшан ба ҳам пайвастанд. бинандагони азиз, чӣ тавр сипарӣ шудани вақтро дар ин ҷо кас намефаҳмад ва гумон мекунад ки дар олами рӯяангези афсона умр ба сар мебарад. як рӯзе ки дар Мадина Ҷумейра гузаронда мешавад, ҳатман хотираҳои рангини будубошро дар зеҳн ҳаккокӣ менамояд. дар идомаи барнома мо аҳли эҷоди телевизиони Душанбе бо истифода аз киштӣ тавассути руди Марина дар атрофи шаҳраки Марина сайр кардем. тамошои шаҳр аз дохили киштӣ ҳаловати дигар доштааст. дӯстони азиз, мо қарор дорем дар киштӣ ва тавассути ин киштӣ тариқи анҳамин дарёе ки ҳаст мо ҳаракат мекунем ва дар ҳудуди зиёда аз 3 ё 4 ноҳияи шаҳри Дубай мо мебинем маконҳои тарихию фарҳангӣ ва ҳамзамон шумораи зиёди биноҳои баландошонаро ки шумо низ шоҳиди он хоҳед гашт. мо ҳайати эҷодии барномаи сайр аз ҷараёни сафари доштаамон хушҳол будем. сайёҳон зери оҳангу сурудҳои ҷаззоб каф мекуфтанду мерақсиданд. бинандагони азиз, сафари мо дар шаҳри Дубаи Амурати Муттаҳидаи Араб хело ҳам хубу хотирмон гузашта истодааст. вале ҷон, минтақае ки айни ҳол мо қарор дорем минтақаи Марина аст, яъне ноҳияи Марина, ва бояд қайд намоям ки сайёҳон зиёд мехоҳанд ки дар ин минтақа зиндагӣ кунанд ва меҳмонхонаҳояш низ хело ҳам зебову машҳур ва гарон арзиш аст, барои он ки хизматрасонии олия дорад ва мо низ имрӯз аз ин минтақа гузар дорем. ва бояд бигӯем ки ана ҳамин руде ки шумо мебинед руди сунъӣ аст. хоке ки аз ин ҷо ҷамъоварӣ кардан барои сохтмонҳои дигар биноҳои шаҳри Дубай истифода кардан ва дар заминаи он ва ё худ дар ҷои он ана ҳамин руде ки айни замон мову шумо шоҳиди он ҳастем арзи ҳастӣ кард ва аз тариқи он сайёҳон, меҳмонон ва ҳар нафаре ки ба шаҳри Дубай меояд ҳатман ки тариқи киштӣ ва дигар қайиқҳо аз он гузар мекунад ва ин зебогиҳо, ин биноҳои хеле ҳам баландошонаи осмонбӯсро бори дигар назора мекунад. сайру гашт бо киштӣ бароямон хеле хушҳолӣ бахшид, зеро ки аз дохили он мо тавонистем атрофро роҳат тамошо намоем, ҳаракати ҳавонавардонро бибинем ва ҳамчунин парвози зебои тайёраҳои фароғатиро мушоҳида кунем.
дар хизмати поёни рӯз моро дӯстонамон тавсия доданд ки ҳангоми ғуруби офтоб ба маркази дилхушии Flying Cup равем. хоҳиши дӯстонро пазируфтем ва хуб кардем ки пазируфтем, зеро бенасиб мондан аз тамошои чунин манзараи роҳатафзо ба муроди кор набуд. зебоиҳои ин маконро бо сухан ифода намудан ба мо даст намедиҳад, зеро ин ҷо воқеан асрорангез аст. тавассути ин аттраксион ҳар як нафар имкон дорад манзараҳои зебои шаҳри Дубайро аз баландии 40 метр тамошо кунанд ва имконе ҳам ҳаст ки дар ҳузури дӯстону наздикон як пиёла чойро нӯши ҷон кунад. аттраксионе ки айни замон мо дар он қарор дорем соли 2018 дар шаҳри Дубай бунёд ёфт ва дар он 16 нафар ба ҳам ҷамъ мешаванд то баландии 40 метр боло бардошта мешаванд ва зебогиҳои шаҳрро метавон ки тамошо кард. ҳангоми фаромадан ва ё боло рафтан таҷҳизот ҳамвора давр мезанад ва аз ин рӯ шумо метавонед шоҳроҳи бриҷро дар минтақаи соҳили Ҷумейра, чархофалаки Дубай ва ҷазираи Палмаи Ҷумейраи сунъиро гаштаву баргашта бубинед. бинандагони азиз, мо аз баландии 40 метр ба поён фаромадем. бале, ҳаяҷоновар аст, зеро ки дар баландӣ ана ҳамин таҷҳизот, ана ҳамин аттраксион чарх мезанад. ман фикр кардам ки шояд бо оне ки аттраксион боло мераваду ба баландӣ мерасад, тарсу ҳарос манро фаро гирад, лекин ин гуна нашуд. ҳангоми наворбардорӣ ва ё аксгирӣ қадеб ки телефони ман меафтид, онҷо тамоми аксҳо вуҷуд доранд ки наметавонам онҳоро дар фейсбук нагузорам ва ё инстаграм. бинандагони гиромӣ, дар идомаи саёҳат мо ба маркази савдои Ибни Баттут омадем. бинандагони азиз, мо дар маҷмаи Ибни Баттут қарор дорем. дар ин ҷо аз намояндагии 5 давлати дунё марказҳои савдо бунёд гардидааст. бале, ин маҷмаи бузург ва ё фурӯшгоҳи марказии яке аз шаҳрҳои Дубай аст ки зери роҳнамоии яке аз сайёҳони машҳур ки ном дорад Ибни Баттут мавриди истифода қарор гирифтааст. Ибни Баттут аз Африқои Шимолӣ ба шаҳри Дубай ташриф меорад ва ин ҷо мехоҳад ки намояндагии 5 давлатро ба ҳам муттаҳид созад ва ҳамин гуна дар ин маҷмаи бузурги савдо ҳар як давлат паси ҳам марказҳои савдои худро доранд ва дар ин замина расму оин ва фарҳанги миллии онҳо низ дар ин ҷо ба тамошо гузошта шудааст. хуб, он аз давлати Чин оғоз гардида дар Тунис анҷом меёбад. ин маркази савдо яке аз марказҳои бузурги тиҷоратӣ дар хиёбони Шайх Зайд дар шаҳри Дубай мебошад ки он 5 кишвари ҷаҳонро намояндагӣ мекунад. аҷоиб, хурсандии Меҳринисо беҳадду ҳудуд шуд. бешак маркази савдои Ибни Баттут барояш писанд омад. ҳоло бошад дар бораи ин маркази савдо маълумоти саҳеҳро ба шумо бинандагони азиз пешниҳод хоҳем кард. дар маркази савдои мавриди назар ҳудуди 275 мағоза, 50 тарабхона ва беш аз 4500 таваққуфгоҳ дар масоҳати умумии 521 метри мураббаъ ҷойгир аст. ин маркази савдо 26 майи соли 2013 мавриди истифода қарор гирифтааст. ҳар сайёҳе ки тамошои шаҳри Дубайро ихтиёр мекунад, ҳатман ба тамошои ин маркази савдо меояд ва чизе ба худ мегирад. Меринсо, барои ман аҷиб аст. Занҳо дар баробари гул боз чиро дӯст медоранд? хуб, барои занҳо ҷавоҳирот бештар писанд аст. ҷавоҳирот. бале, ва медонед ки чунин ҷавоҳирҳои зебо дар коҳи ҷавоҳироти ақиқа хело ҳам зиёд аст. бале, дӯстони азиз, бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки яке аз сарпарастони барномаи сайёҳию фарҳангии сайр ин коҳи ҷавоҳироти ақиқа аст ва маҳсулоти заргарӣ
این تالاری زیبا رو ما برای بانوان و زنان توصیه می‌دهیم. و عین حال یک لمحه رو از این کافی جوان گذشته معذرت می‌نمایم، بعداً برنامه رو ادامه می‌دیم. با ما باشید. зиндагиро беташвишу талош тасаввур кардан имконнопазир аст. ҳамарӯза монеаҳое ҳастанд ки ба босамар гузаштани вақт халал мерасонанд. аммо роҳи ҳал ҳамеша мавҷуд аст. баъд аз меҳнати зиёд барои истироҳат ва тақвияти саломатӣ вақт ҷудо намоед. ман роҳи дуруст ва манфиатоварро пайдо намудам. бо дӯстону наздикон тавассути худравонакҳои барқӣ ва ё дучарха ҳар бегоҳ ба сайру тамошои мавзеъҳои зебои шаҳри Душанбе баромадан аҷаб ҳаловатбахш мебошад. сайру тамошо ва суҳбати дӯстон ҳамеша рӯҳбахшу ҷонавоз аст. оҳ, чӣ қадар гуворо аст сайру тамошои гулгашту хиёбон ва мавзеъҳои фарҳангиву фароғатии пойтахти кишвар. парасту олами рангину зебои умеду орзу. ширкати иҷораи дучарха ва худравонакҳои барқии парасту. валиҷон дар бораи дар куҷо ҷойгир будани маркази савдои Ибни Батут чизе нагуфт, шояд маълумот надошт. маркази савдои Ибни Батут дар паҳлӯи боғи машҳури шаҳри Дубай ва дар наздикии мактаби хусусии Деҳлӣ ва мактаби Винчестер ҷойгир аст. ҳамин тариқ ба маркази савдо сокинон ва хонандагони мактабҳо низ зуд меоянд. мо низ дар ин маркази савдо сайру гашт намудем. мериниса рости ба ман ин атрҳо писанд омадан, аммо маблағи кофӣ нест, зеро ки сафар дар пеш аст. хуб валиҷон, фаромӯш кардӣ ки мо аз камилван визагул дорем. хуб ба наздиконат занг бизан ва метавонӣ ин кор ҳатто бихарӣ. беҳтарин. бале дӯстони азиз, тамошобинони гиромӣ, он нафароне ки маблағи кофӣ надоранд метавонанд ки аз кортҳои виза голди ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Спитаминбонк истифода намоянд. пардохт ва интиқоли маблағ аз Тоҷикистон, аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба дигар кишварҳо бо комиссияи бефоиз роҳандозӣ гардидааст ва ман фикр мекунам ки дар ҳар куҷое ки дунё бошед метавонед ки аз ин кортҳои виза гол истифода намоед ва албатта ки бе комиссия. дубай мол маркази бузурги тиҷоратӣ ва фароғатӣ дар ҷаҳон аст ки дар маркази шаҳри Дубай ҷойгир мебошад. масоати умумии марказ зиёда аз 1.2 миллион метри мураббаъро дар бар гирифта 4 ноябри соли 2008 ифтитоҳ ёфтааст ва бузургтарин маркази савдо дар Осиё мебошад. дар маркази савдо таваққуфҳои болопӯшида барои ғунҷоиши 14 000 мошин мавҷуд аст. ҳангоми вуруд ба маркази савдо шумо бузургтарин аквариум дар ҷаҳонро мебинед. мувофиқи далели шабакаҳои маҷозӣ, ин аквариум пурасрортарин аквариумҳои ҷаҳон аст. фаромӯш набояд кард ки боғи ҳайвоноти зериобии Дубай бо ҳаҷми 10 миллион литр об бунёд шудааст. ман дар шаҳри Дубай қарор дорам. ин шаҳр яке аз шаҳрҳои зеботарини дунё ба ҳисоб меравад ва ба ман ҳам хеле писанд шуд. аз ҷиҳати сайёҳӣ хеле хуб аст. ин маркази бузурги савдо дар паҳлӯи бурҷи Халифа ҷойгир буда, дорои тақрибан 1200 мағозаи чакана, 2 мағозаи калон ва садҳо тарабхонаву қаҳвахона мебошад. дар он 70 мағозаи брендҳои бо ҳашамати сатҳи ҷаҳонӣ, аз ҷумла аввалин мағозаҳо дар Шарқи наздик ва дигар брендҳои машҳур фаъолият намуда, молу маҳсулоти худро муаррифӣ менамоянд. бурҷи Халифа яке аз рамзҳои асосии шаҳри Дубай, солҳои зиёд баландтарин бино дар ҷаҳон дониста мешавад. дӯстони азиз,
бурҷ халифа баландтарин бино дар рӯи ҷаҳон ки аз 163 ошона ва 828 метр баландӣ иборат аст, ки айни замон бо шаҳомат ва зебугии худ на танҳо дар шаҳри Дубай, балки дар тамоми ҷаҳон машҳур аст ва шомгоҳон шумораи зиёди сокинон, меҳмонон ва сайёҳон ба тамошои ин мавзеъ ва асосан бурҷ халифа ва рақси фаввораҳо дар ин макон меоянд. бинандагони гиромӣ бори дигар ёдовар мешавем ки барномаи сайр аст аз муассисаи давлатии телевизиони Душанбе. бале, ин хиёбоне ки мебинед яке аз хиёбонҳои асосии шаҳри Дубай ба ҳисоб меравад ва тавре ки иттилоъ дорем, аксарияти гулҳои ороишие ки дар шаҳри Дубай шинонида мешаванд аз хориҷи кишвар ворид мешаванд, ки ин ҳам намунаи яке аз он гулҳо мебошад ки дар шаҳри Душанбе низ ин гуна гулро дидан мумкин аст. бале, бинандагони азиз, чун гаштугузор дар кӯчаҳои шаҳри Дубай касро хаста мегардонад, фикр мекунам ки шириниҳои фабрикаи ширин хастагии моро рафт месозад. дубай шаҳр ва аморат дар соҳили халиҷи форс мебошад, ки бо биноҳои барҳаво, сохтмони муосир, тарабхонаҳо ва гулгаштҳои хеле зебо машҳур аст. ин яке аз биноҳои баландошонаи Дубай аст, ки хеле диққатҷалбкунанда мебошад. дар пояи ин бинои бисёр ошона фаввора бо мусиқии ҳаракаткунандаи Дубай ҷойгир аст. бинандагони гиромӣ, ин барномаи сайр буд аз муассисаи давлатии телевизиони Душанбе, ки аз шаҳри Дубаи Аморати Муттаҳидаи Араб пешниҳоди шумо гардонидем. дӯстони азизон, фурсате ки дар даст доштем, тавонистем ки аз маконҳои таърихию фарҳангӣ ва сайёҳии шаҳри Дубай ба шумо маълумоти заруриро пешниҳод намоем. маврид ба зикр аст ки барномаи навбатии мо зери сарпарастии кулли ҷамъияти саҳмии пӯшидаи Спитаминбонг Тоҷикистон таҳия гардид. хуб азизон, пазмони обу хоки ватан гаштем. хайр. هلا
يا كل هالعالم في دار تختصر عالم، وقال بوصفها العالم دبي كوكب آخر، دبي كوكب آخر، دبي كوكب آخر.